салому алайкум. Муборак ду фарзандашро назди Самад гузошта аз хона баромада рафт. ман дигар бо ту зиндагӣ намекунам. танҳо ба фарзандон нигоҳ кунед вақте ки ман баъдтар меоям ва онҳоро бо худ мебарам, гуфт Муборак. Муборак орзу дошт ки хуб зиндагӣ кунад. пуле ки Самад аз бозори мардикор меовард, ӯ ба назар ҳам намегирифт. ӯ оилаашро тарк карда бо як дугонааш ба хориҷа барои кор сафар кард. Самад одами хеле меҳрубон буд. вай фарзандони гирёнашро ба оғӯш гирифт. Санҷар 9 сола буд, Малоҳат бошад 7 сола. Самад онҳоро дар хона монда ба кор мерафт. кӯшиш мекард то ки хостаи фарзандонашро муҳайё созад. нисбати Малоҳат бошад, ба фарзандонаш ҳеҷ гоҳ сухани бад нагуфтааст. аз байн 4 сол гузашт. Самад Малоҳатро ба фарзандонаш танҳо бо суханони нек таъриф мекард. кӯдакон интизори пазмони модар буданд. рӯзе Малоҳат бо тӯҳфаҳои зиёд даромада омад. кӯдакон ба модари худ часпиданд. Малоҳат ҳатто ба сӯи Самад назар ҳам накард. бачаҳо, биёед акнун аз ин ҷо меравем. аз ин кулбаи вайрона баромада меравем. ман барои шумо хонаи олиҷаноб гирифтам. падарамон чӣ? гуфт Санҷар. ҳамин ҳам падар аст магар? бубинед, ҳатто либоси соз ҳам надорад. маблағе ки меёбад ҳатто мазза ҳам надорад. ман ба шумо падари зур ёфтам. пулаш бениҳоят зиёд аст. Санҷару Малоҳат ба падар назар мекарданд ва ба модарашон нигоҳ мекарданд. чаро падараш ин занро ин қадар таъриф кардааст? охир ин модари хуб нест кӯ? кӯдакон аз оғӯши модар берун шуданд. равед ба назди он марди бой. падарам шуморо ба мо хеле таъриф мекард. мо бовар карда интизори дидани шумо будем. кош намеомадед. дигар ба назди мо наоед. мо падар дорем. моро нағз тарбия карданд. акнун равед, гуфт Санҷар. Самад ба қафо нигариста ашки чашмонашро пинҳон кард. рав, гум шав аз назарам. дигар ба ин хона барнагард. дигар фарзандонамро ташвиш надеҳ, гуфт Самад бо ғазаб. Муборак сарашро хам карду баромада рафт. бо гузашти солҳо Санҷару Малоҳат донишманд шуданд. Самадро хонадор карданд. ҳамсояи хуб дошт, зани хуб. Санҷар пеш аз хонадор шуданаш шарт гузошт. шумо падар аввал ба холаи Ҷамила хонадорӣ мекунед, баъд ман зан мегирам. Самад низ оиладор шуд, Малоҳат ҳам хонадор шуд. Самад ва Ҷамила то охири умрашон хушбахтона зиндагӣ карданд. онҳо меваи сабрро дар охир диданд. муборак бошад, дар он хона танҳо зиндагӣ мекард. шавҳари сарватмандаш ӯро тарк карда ба оилаи аввалаш баргашт. фикр мекунам ин қисса ба маврид буд барои баъзе оилаҳо. хулосаҳои худро дар комментария нашр кунед. ташаккури зиёд барои дастгириятон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.